ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. 16 ноябри соли 1992 ин санаи таърихӣ дар саҳифаҳоти зиндагии мардуми кишвари азизамон тоҷикистони соҳиби истиқлол бо хатҳои зарин сабт гардида, зеро ки иҷлосаи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ки дар қасри арбоб баргузор гардид, ҳамчун иҷлосаи сарнавиштсоз ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷдид карда мешавад. ҳоло бошад гузоришҳои идонаи мо аз қасри фарҳанг тақдими шумост. Воҳидов Шодмон Ҳусейнович, доктори фанҳои таърих, профессор, ноиби ректор оид ба илм ва инноватсия дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. ин ҷаласаи тақдирсоз 30 сол қабл аз ин на фақат тақдири мардуми тоҷик, балки тамоми мардуми Осиёи Миёнаро ҳал намудааст ва мо аз он тезу тундиҳое ки дар ҷамъият буд хабар дорем ва он насле ки он вақт ба олам омада буд имрӯз умри 30 сола дорад ва 30 сол боз мо аз он шукргузорӣ менамоем ки зери осмони соф бо сулҳу салоҳ зиндагӣ мекунем ва дар давоми ин 30 сол ман мебинам ки мардум фарзандони худро нотарсона бе ягон дилхарошӣ фарзандонашро ба мактаб гусел мекунад, мардум ба кор мераванд, аз кор меоянд, тӯи тамошоҳо доранд, зодрӯзашонро қайд менамоянд ва он дастовардҳое ки дар давоми ин 30 сол мо ба даст овардаем зери ҳамин осмони соф ва зери роҳбарии хиратмондании фарзанде ки дар ҳамон рӯз дар ҳамон вақту соат барои мо гӯё ки ҳамчун як атои худо омада буд, бисёр дастовардҳои бузургро ноил шудем. ин на фақат 4 вазифаҳои стратегие ки дар назди мо аз тарафи роҳбари давлат гузошта буданд, балки ин пеш аз ҳама ҳамин дастаҷамъӣ, худфаҳмӣ, ҳусни тафоҳумӣ тамоми табақаҳои мардуми Тоҷикистон мебошад. ғайр аз ин сулҳу осоиштагӣ ва ташаббусҳои роҳбари ташаббускор буд ки як ҳамдӯстӣ, бародарӣ бо давлатҳои ҳамсоя ҳам ба роҳ монда шудааст ва ман ҳамчун олиме ки ба таърихи мардуми Осиёи Миёна машғулам, аз он хурсанд ҳастам ки ҳамин дӯстии абадӣ, созишномаи дар бораи дӯстии абадӣ байни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон имзо шуд ва ин имкон медиҳад ки мо ба тамоми он дастовардҳое ки аҷдодони мо доштанд, он мероси бебаҳое ки онҳо гузоштанд, мо ҳам ҳаққу ҳуқуқ дорем ки онҳоро аз они худ гӯем ва гӯем ки олимон ва ҷавонон мутахассисон дар ин соҳаҳои гуногуни таърих, маданият, фарҳанг ва маънавияти халқи тоҷик тадқиқотҳои худро мебаранд. ман Нуруллоев Ширинишоҳ, роҳбари дафтари матбуоти Кумитаи иҷроии ҳизби халқии Думи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен ҳастам. воқеан имрӯз дар саросари кишвари Тоҷикистони азизамон як шукӯҳу шаҳомати хоса ва як тантанаҳои ҷашнӣ аст ки бахшида ба 30-мин солгарди иҷлосаи тақдирсоз ва рӯзи президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармо мебошад. воқеан иҷлосаи 16 шӯрои олии давлати 12 як дарвозаи тиллоии таърихро барои миллати мо боз намуд ва моро дуюмбора, яъне ки новобаста аз 9 сентябри соли 1992 ки мо истиқлол ба даст овардем, бори дигар 16 ноябри соли 1992 исбот кард ки Тоҷикистон дар таърих таваллуди дуюмбора кард, яъне ки ҳокимияти мутлақ, сохти конститутсионӣ ва роҳбари оқилу доно, фарзандаи миллат, муҳтарам пешвои миллат дар ҳамон давраҳои бесару сомониҳо зимоми давлатдориро ва аркони сохти давлатдориро бар дошти худ гирифтанд ки бениҳоят вазмин буд. таърих бори дигар исбот мекунад ки халқи тоҷик дорои фарҳанги ғанӣ мебошад ва мероси бениҳоят гаронбаҳо дорад ки нагузошт миллат умуман давлати тоҷик аз байн равад. Комилҷон Аҳроров, устоди коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакен. дар сарнавишт ва таърихи ҳар халқу миллат санаҳое ҳастанд ки воқеан барои мардумаш роҳи ояндаи инкишофро муайян карданд, барои мардумаш хеле сарнавиштсоз ҳам ҳастанд. аз ҷумла дар Тоҷикистони азизи мо низ чанд санаҳои муқаддасе ҳастанд ки яке аз онҳо ҳамин 16 ноябр аст. воқеан дар тирамоҳ умуман фасли тирамоҳ барои мардуми мо як фасли бисёр муқаддас аст, зеро мо ҷашнҳои хеле муқаддас дорем. аз ҳамун
آغاز تیر ماه از استقلالت دولت جمهوری تاجیکستان سر کرده تا به روز پرچم ملی جمهوری تاجیکستان و همچنین تا به روز جلسه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و همگان خوب در خاطر دارند که ما در سالهایی که تاجیکستان خیلی پریشان بود، تاجیکستان یک میدان شاید تجربه های حربی قرار داشت، ما زمین اجلاسیه بود که تقدیر آینده کشور ما رو حل نمود، وضعیت رو به اعتدال آورد و خوشبختانه مردی رو رهبر جمهوری ما انتخاب نمود که آینده درخشان تاجیکستان محض به او وابسته است. و همچنین امروز روز دیگر روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان است. ما همیشه افتخار میکنیم که پرزیدنت ما کفیل صلح و وحدت هستند، آن کس هستند و ما امروز آزاد زندگی میکنیم، آباد و آسایشته زندگی میکنیم و باید ما به قدر این نعمت‌های بزرگ برسیم. و سعدی هم گفته است که خداوند به انسان دو نعمت می‌دهد، یکی نعمت نفس فرو بردن و دیگری نعمت نفس برآوردن و انسان در یک شبانه روز 24000 مرتبه نفس میکشیده است. یعنی سعدی میگه که خداوند به انسان در یک شبانه روز 24000 مرتبه خلعت حیات میپوشاند. پس ما باید شکر کنیم پیش از همه زنده سالم هستیم، در فضای صلح و آباد زندگی میکنیم. من صدقاً و قلباً همه مردم تاجیک با این روز خیلی برایشان مقدس، روز برایشان خیلی تقدیرساز، همشون از صمیمانه مبارکباد میگم و امید میکنم که ما یک عمر در هوای صلح و وحدت و آسایشتگی زندگی خواهیم کرد. در کاخ فرهنگ با اشتراک رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق بخشیده به 30مین سالگرد اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جمع آمد تنتنوی دایر گردید. نخست سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا داد. سپس رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق به سخن برآمده عاید اجلاس فراموش‌ناپذیر ملت و خدمت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام رحمان سخنرانی نموده از جمله افزود: همداران ارجمند، حاضرین گرامی، ما در آستانه تجلیل 2 سنه مبارک 30مین سالگرد برگزاری اجلاسه سرنوشت‌ساز 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قرار داریم که در سراسر تاجیکستان عزیز و محبوبمان با تنتنه و شکوه و شهامت خاصه جشن گرفته می شود. با شکر و سپاس بی‌پایان از سیاست خردمندانه، صلح‌جویانه و بنیادکارانه
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар ободии ватани азизамон, шумо ҳозирини гиромӣ ва ҳамаи мардуми шарафманди диёрамонро бо 30-мин солгарди баргузории иҷлосаи сарнавиштсози 16-ами шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик менамоем. мо таи 30 соли истиқлоли давлатӣ таҳти сарвараи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастовардҳои азими сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ноил гаштем, ки самараи онро имрӯз дида истодаем. имрӯз ҷумҳурии мо ҳамчун кишвари рӯбарушд барои мавқеи сазовор ёфтан дар байни мамлакатҳои ҷаҳони мутамаддин зери роҳнамоиҳои ин сиёсатмадори бузурги сатҳи байналмилалӣ саъю талош мекунад. зимнан замина ва ибтидои ин дигаргуниҳои азим 30 сол қабл маҳз дар иҷлосаи таърихии 16-ами шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шудааст. дар ҳамин иҷлосаи таърихӣ бо амри тақдир ва пешниҳоди вакилони бароманди он, пешвои муаззами миллат, фарзанди фарзонаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуда, зимоми давлатдории тоҷиконро дар душвортарин марҳилаи нави таърихӣ ба зиммаи худ гирифтанд. ҳозирини гиромӣ, дар оғоз мехоҳам ҷойгоҳ ва нақши муҳими ин иҷлосаи тақдирсоз, ки пешвои муаззами миллатро ба ҷомеаи Тоҷикистон эҳдо намуд, ёдовар шавам. иҷлосаи 16-ами шӯрои олӣ замоне баргузор гашт, ки парокандагии сиёсӣ дар ҷомеаи тоҷик на танҳо дар фазои мафкуравӣ, балки дар табиати муносибату ҳамдигарпазирии мардуми минтақаҳои гуногун амиқ реша давронда буд ва бархе аз онҳо аз паси сангарҳо тавассути зури силоҳ муносибаташонро бо ҳамдигар муайян карданӣ мешуданд. ҳар гурӯҳ талош меварзид, ки самти тараққиёти ҷомеа тибқи ҳадафу манфиатҳои он пеш равад ва мутаассифона аксарияти зимомдорони он вақтаи давлат ҷуръату масъулияти ба ҳам наздик кардани манфиати ин гурӯҳро дар атрофи наҷоти Тоҷикистон нишон намедоданд. дар натиҷа ҷомеа ҳарчи бештар ба вартаи рукуди сиёсию иҷтимоӣ ва иқтисодӣ наздиктар мешуд. маҳз дар ҳамин давраи ҳассос бо ташаббус ва саъю эҳтимоми як зумра намояндагони мардумӣ, ки эҳтимоли бо чӣ гуна хатар дучор шудани давлати тозаистиқлоли Тоҷикистонро дар сурати идомаи минбаъдаи даргириҳои дохили равшан тасаввур мекарданд, моҳи ноябри соли 1992 иҷлосаи таърихии 16-ами шӯрои олӣ даъвати 12-ум дар қасри арбоби шаҳри Хуҷанд ба кор шурӯъ намуд. рӯзномаи фаъолияти иҷлосия бо тақозои масъалаҳои муҳими рӯз таҳия шуда, аслан ба ҷустуҷӯи роҳҳои дарёфти бартарафсозии вазъияти ногувори ҳаёти ҷамъиятӣ нигаронида шуда буд. инро тамоми мардуми Тоҷикистон бесаброна интизор буданд ва ба натиҷаи фаъолияти ин ҷамъомади сиёсӣ бо чашми умед менигаристанд. аз натиҷаи мусбати иҷлосаи мазкур имконияти минбаъд ҳамчун субъекти комилҳуқуқи сиёсати байналмилалӣ эътироф кардани Тоҷикистон низ сахт вобастагӣ дошт. барои иҷрои ин вазифаи таърихӣ иҷлосаи 16-ами шӯрои олӣ новобаста аз фазои номусоид роҳи ҳалли мусолиҳатомези сиёсии масъалаҳои дар ҳаёти ҷомеа ба амал омадаро аз ҳама муносиб донист. маҳз тавассути интихоби чунин шеваи мусолиҳаомези ҳалли мушкилот зимни баррасии масъалаҳои мубрами ҳаёти ҷамъиятии он давра ба иҷлосия муяссар гашт, ки проблемаҳои барқарорсозии низоми
фалаҷгаштаи идоракунии давлатӣ, таъмини ҳокимияти қонунии сиёсӣ ва интихоби сарвари нави сиёсиро бо муваффақият ҳал намояд. бо назардошти ин талаботи тараққиёти ҷомеа, иҷлосият чунин роҳбари сиёсиро дар симои яке аз намояндагони бароманди халқ, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дақиқан шинохту рӯи кор овард, ки минбаъд таҳкими асосҳои сулҳу ваҳдат, тартиботи ҷамъиятӣ ва рушди давлатдории навини тоҷик бо фаъолияти созандаи муҳтарам пешвои муаззами миллат робитаи ногусастанӣ пайдо кард. чунин интихоби вакилони мардумӣ асосҳои воқеӣ дошт, зеро ҳанӯз дар оғози нооромиҳои иҷтимоӣ ва муҳокимаи онҳо дар ҷаласаҳои пештараи шӯрои олӣ баромадҳои ҷасуронаи вакили мардумӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳз барои волоият ва ҳимояи қонунҳои амалкунанда равона гардида буданд. ин баромадҳо аз он шаҳодат медоданд, ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дорои хислатҳои дурандешӣ, роҳбарӣ, ҳақиқатпарастӣ, ҷасорати хоса буда, ҳамчун сиёсатмадори варзида маҳз дар ҳамон солҳои муқовимати шаҳрвандӣ ташаккул ва такомул ёфтанд. ба ҳайси роҳбари сиёсии мамлакат интихоб шудани муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро мардуми дар он ваз ташнаи сулҳу оромии Тоҷикистон фоли нек ҳисобида, дар симои ӯ наҷотбахшу сарпарасти воқеии миллатро диданд. бо роҳбарии раиси тозаинтихоби шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати нави ҳукумати мамлакат таъсис ёфт ва барои ба эътидол овардани вазъи печидаи сиёсии кишвар қадамҳои устувор гузошта шуд. нахуст иқдоми ҳукумати ҷадиди қонунии кишвар дар мавриди эълони оташбас миёни гурӯҳҳои даргир ва барқарор кардани сохторҳои ҳукумати конститутсионӣ дар қаламрави Тоҷикистон аз ҷониби мардуми азияткашидаи мамлакат хуш истиқбол ёфт. иқдомҳои нахустин ҷиҳати хомӯш кардани оташи ҷанги шаҳрвандӣ, ба ватан баргардондани ҳазорҳо нафар гурезагони иҷборӣ, таҳкими пояҳои низоми давлатдорӣ бо қабули конститутсия ва интихоботи президенти ҷумҳурӣ маҳз бо қарорҳои ин иҷлосияи тақдирсоз гузошта шуд. баъдан бо талошу кӯшиш ва ҷоннисориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ниҳоят мо ба иҷрои ин ҳадафҳо ноил шудем. ҳазорҳо нафар гурезагон ба ватан баргардонида шуданд. баъди талошҳои зиёд ва бо миёнҷигарии Созмони Милали Муттаҳид, давлатҳои ҳамҷавору дӯст соли 1997 байни давлат ва мухолифин созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ба имзо расид ва Тоҷикистон ба роҳи рушди иқтисодӣ қадам наҳод. ба маънии дигар, ба ҳама дигаргуниҳои азиме ки тӯли 30 соли охир дар ватани мо ба вуқӯъ пайвастанд, маҳз дар ин иҷлосаи таърихӣ ва бо интихоби фарзанди фарзонаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маснади раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон замина гузошта шуд. татбиқи амалии стратегии пешгирифтаи иҷлосаи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон имконият дод, ки на танҳо пастравии истеҳсолот боз дошта шавад, балки ҳамасола ҳамчун афзун шудани ҳаҷми умумии маҳсулоти дохилӣ таъмин гардад. бо такя аз чунин муваффақияти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати кӯтоҳи таърихӣ дар кишварамон иншооте сохта шуданд ва алҳол бунёд шуда истоданд, ки онҳоро мардум садсолаҳо интизор буданд. бо мақсади аз бунбасти нақлиётӣ баровардани кишвар, таъмини ягонаи коммуникатсионӣ ва ба ҳам пайвастани минтақаҳои кишвар, таъмини истиқлолияти энергетикию озуқаворӣ тадбирҳои зиёд андешида шуданд ва ҳоло татбиқи ҳадафи чороми стратегии ҳукумати мамлакат бо раҳнамоии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноатикунонии босуръати кишвар бо муваффақият идома дорад.
ҳамаи ин муваффақиятҳо дар партави он қарорҳои иҷлосаи 16 шӯрои олӣ ки ҳадафашон баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум буд ба амал омаданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ ба муносибати таҷлили ин иҷлосаи таърихӣ ки саодату наҷоти миллатро аз пайдош баҳои сазовор дода таъкид намуданд. иҷлосаи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйдоди воқеии таърихӣ мебошад, зеро маҳз дар ҳамин иҷлосия тақдири ояндаи давлати миллии тоҷикон таррезӣ гардид ва ба сӯи ҳадафҳои бузурги умуми миллӣ, сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ қадами нахустин гузошта шуд. ин маънеро раиси вилояти суғ муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода борҳо таъкид дошта, нақши онро барои бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқ бунёд, дунявӣ ва ягона муҳим арзёбӣ намуданд. дар маҷмӯъ иҷлосаи таърихии 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳаввулоти амиқи сиёсию иҷтимоӣ ва иқтисодиро дар ҳаёти ҷамъиятии мамлакат ба вуҷуд овард. ҳозирини гиромӣ, таърихи 30 соли баъди ин иҷлосаи таърихӣ собит намуд ки вакилони он дар интихоби сарвари давлат дурбинона мавқеи худро муайян намуданд. дар ин муддат Тоҷикистон бо раҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як мамлакати ҷангзада ба кишвари рӯ ба рушд табдил ёфт. имрӯз сокинони кишвари азизамон ифтихорманд ҳастанд ки президенти мамлакатамон ҳамчун бунёдгари таърихи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол, эҳёгари тамаддуну фарҳанги кӯҳанбунёди дирӯзу имрӯзи миллатамон на фақат дар таъмини ҳаёти хуши халқи тоҷик саҳми бузург гузоштанд, балки ҳамчун абармарди эътирофгардидаи сатҳи байналмилалӣ дар ҳалли масоили байналмилалӣ ва оромӣ ва осоиштаи тамоми минтақа низ нақши босазо доранд. ин ҷо дар бораи саҳми бузург ва мондагори муҳтарам пешвои муаззами миллат сухан гуфта, аз хислатҳои умдаи барои як сиёсатмадори сатҳи ҷаҳонӣ хос метавон ҳарф зад. нахуст дар шароити буҳронии баъди иҷлосаи таърихии 16 шӯрои олӣ ки пояҳои давлат ва иқтисод фалаж гашта буд, ҳазорон нафар аз ватан гуреза шуда буданд, ҷанги шаҳрвандӣ идома дошт ва Тоҷикистон ҳанӯз нерӯи ҳирфаии ҳарбӣ надошт. на ҳар сиёсатмадор метавонист истодагарӣ намояд. пешвои муҳтарами миллати мо дар ин вазъи муташанниж ҳам дар сар андешаи фардои неки ватанро доштанд ва барои расидан ба он аз худгузаштагӣ нишон медоданд. аз ин ҷост ки таҷрибаи сулҳофаринии муҳтарам пешвои муаззами миллат имрӯз дар ҷаҳон чун таҷрибаи нодир шуморида омӯхта мешавад. онро сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ низ эътироф намуданд. сониян Тоҷикистон бо қабули конститутсияи нахустини худ дар соли 1994 ба ҷомеаи ҷаҳонӣ эълон дошт ки бунёди давлати демократӣ, дунявӣ, ҳуқуқбунёдро бебозгашт интихоб намудааст. ин паёме буд ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ва онҳое ки дар дохил ва хориҷ андешаи дигар доштанд. баъдан пешоруи Тоҷикистони тозаистиқлол на танҳо мустаҳкам намудани пояҳои иқтисодии давлат, балки барқарор намудани оқибатҳои гарони ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ низ қарор дошт. бо талошҳои пайгиронаи пешвои миллат, бо созмонҳои байналмилалӣ, институтҳои бонуфузи молиявии ҷаҳонӣ робитаи ҳасана барқарор намуда, ин мушкилии ҷиддӣ низ дар муҳлати нисбатан кӯтоҳ ҳал карда шуд. қаҳрамонии дигари муҳтарам пешвои муаззами миллат ноил шудан ба ризоияту оштии миллӣ ва бо ин гузоштани заминаи боэътимод ба ваҳдати миллӣ аст ки бо имзои созишномаи истиқрори сулҳ ва ризоияти миллӣ ба даст омад. бо расидан ба сулҳ ва оштии миллӣ барои рушди иқтисодии давлат имконияти воқеӣ пайдо шуд ва Тоҷикистон бо роҳнамоии муҳтарам пешвои муаззами миллат бо ҷалби сармояи шарикони рушд ва татбиқи лоиҳаҳое даст зад ки
ҳукумати пурқудрати шӯравӣ аз иҷрои онҳо истиҳола менамуд. инҷо ман муайян намудани ҳадафҳои стратегии мамлакатро дар назар дорам, ки бо расидан ба онҳо Тоҷикистон ба қатори давлатҳои рушд карда шомил мешавад. баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ бо бунёди роҳу пул ва нақбҳо амалӣ гардид ва ин кор ҳоло низ дар минтақаҳои мамлакат идома дорад. бо ин на танҳо ба рушди иқтисодӣ, балки бунёди Тоҷикистони воҳид, ваҳдати воқеии миллӣ низ заминаи боэътимод гузошта шуд. ҳоло хушбахтона аз тариқи ин роҳу нақбҳо дар ҳар фазли сол метавон ба ҳар гӯшаи Тоҷикистон сафар кард. иқдоми дигари ватандӯстонаи муҳтарам пешвои муаззами миллат расидан ба истиқлоли энергетикӣ аст, ки бо бунёди силсилаи нерӯйгоҳҳои барқии обӣ, эҳёи сохтмони бузургтарин ва нодиртарин нерӯйгоҳи барқии обии Роғун идома меёбад. бо роҳандозии ислоҳоти густарда дар соҳаи кишоварзӣ Тоҷикистон ба иҷрои ҳадафи сеюми стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ даст меёбад. ҳоло бошад бо дастури муҳтарам пешвои муаззами миллат ба татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар оғоз намудааст. ин ҳам аз фазилати ояндабинии муҳтарам пешвои муаззами миллат маншаъ мегирад. дар мисоли фаъолияти корхонаи муштараки Зарафшон, ки дар иҷрои нақшаи саноат, ғанӣ гардондани буджет ва ободонию шуғлофарӣ саҳми калон дорад, аҳамияту моҳияти ин иқдоми муҳтарам пешвои муаззами миллатро фаҳмидан мумкин аст. ҳамдиёрони азиз, тавре ёд шуд, ҳоло таҷрибаи сулҳофарини асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷомеаи байналмилалӣ мавриди омӯзиш қарор гирифтааст. баробари ин, дар 30 соли баъди иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ, пешвои миллати мо дар минтақа ва ҷомеаи ҷаҳонӣ чун сиёсатмадори хирадманд ва ташаббускор шинохта шуданд. ташаббусҳои сарвари давлати мо оид ба ҳифзу истифодаи об аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта дар ин замина ва ба хотири рушди ҳамкориҳои минтақавӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҳамасола ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ доир мешаванд, ки ин далели боэътимоди афзудани нуфуз ва обрӯи пешвои муаззами миллати тоҷикон аст. мавқеи устувори сарвари давлат дар мавриди бо роҳи гуфтушунӣ ва мусолиҳа барқарор намудани сулҳу салоҳ дар Афғонистони ҳамсоя ва ҳалли низоъҳои минтақа далели хиради сиёсӣ аст. ҳамаи мо шоҳидем, ки бозгашт ба асолати миллӣ, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ, арҷгузорӣ ба таърих ва фарзандони номвари миллат аз ибтикори дигари наҷиби пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати иҷтимоӣ ва фарҳангии ҳукумати мамлакат аст. хушбахтона инро мардуми шарафманди диёрамон дар заминаи ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат ва боздидҳояшон аз шаҳри Панҷакен худ шоҳид ҳастанд. мо хуб дар ёд дорем, ки сафари нахустини муҳтарам пешвои муаззами миллат ба шаҳри Панҷакен аз зиёрати оромгоҳи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар Панҷруд оғоз шуд ва баъдан бо дастури бевоситаашон 3 маротиба мақбараи устод таҷдид шуда 1150-солагии сардафтари назми тоҷику форс дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил гардид. ба феҳристи мероси башарии созмони ЮНЕСКО ворид шудани бостоншаҳри Саразм, боздидҳо аз он, таҷлили 5500-солагии он дар сатҳи ҷаҳонӣ ва ба ин васила бунёди осорхона, дарвоза ва дигар иншоот аз ибтикори дигари ватандӯстона ва фарҳангпарваронаи муҳтарам пешвои муаззами миллат аст. инҷо мехоҳам аз суханронии муҳтарам пешвои муаззами миллат дар маросими таҷлили 5500-солагии бостоншаҳри Саразм ин чанд нуқтаро ёдовар намоям, ки моро ба ифтихору шукргузорӣ водор менамояд. ба таъкиди муҳтарам пешвои муаззами миллат, ҳукумати мамлакат танҳо дар 20 соли охир аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои иҷрои тарҳҳои гуногун дар шаҳри Панҷакен зиёда аз 1 миллиарду 200 миллион сомонӣ равона намуда, илова ба ин
аз ҷониби ҳукумати кишвар дар шаҳри Панҷакен 18 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз 1 миллиарду 300 миллион сомонӣ татбиқ гардида дар доираи онҳо сохтмону таъмир ва муҷаҳҳаз намудани муассисаҳои таълимӣ, бунёду таҷдиди роҳҳои автомобилгард, кам кардани талафоти нерӯи барқ, дастгирии хоҷагиҳои деҳқонӣ, соҳилмустаҳкамкунӣ ва пешгирии зарари офатҳои табиӣ анҷом дода шудааст. дар давраи соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ дар шаҳр даҳҳо корхонаву коргоҳҳои нави истеҳсолӣ бунёд гардида дар онҳо ҳазорон нафар сокинони шаҳр ва деҳоти он бо ҷойи кор таъмин шуданд. дар ин давра 444 километр хатҳои интиқоли барқи 04 киловолта, 91 километр хати интиқоли барқи баландшиддати айни Панҷакен, 425 нуқтаи трансформаторӣ ва як зеристгоҳи барқии 35 киловолта бунёд гардида зеристгоҳи барқии 220 киловолтаи рӯдакӣ ба маблағи 260 миллион сомонӣ таҷдид карда шуд. таҷдиду азнавсозӣ намудани роҳи мошингарди айни Панҷакен ба масофаи 113 километр ба маблағи 770 миллион сомонӣ яке аз корҳои муҳим барои мардуми Панҷакен анҷом додаи ҳукумати мамлакат дар замони истиқлол мебошад, ки дар натиҷа мушкилоти сокинон дар ин самт бартараф гардид. илова бар ин дар зарфи солҳои охир беш аз 30 километр роҳҳои дохилӣ тармиму таҷдид гардиданд. бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва бо ҷалби соҳибкорон дар шаҳри Панҷакен 43 бинои нави муассисаҳои таълимӣ ва 51 маркази саломативу бунгоҳҳои тиббӣ сохта ба истифода дода шуданд. ҳамчунин 40 марказу бунгоҳҳои саломатии деҳот таъмир гардиданд. хизматҳои муҳтарам пешвои муаззами миллат ҳам дар дохили кишвар ва ҳам берун аз он эътироф гардидааст. барои саҳми бебаҳо дар густариши ҷомеаи умумибашарӣ муҳтарам пешвои муаззами миллат ба гирифтани истораи тиллои Алберт Швейтсер ба унвони фахрии профессори Академияи умумии ҷаҳонии тиб дар соҳаи илмҳои гуманитарӣ сазовор дониста шуданд. дар ҷаҳон аввалин сиёсатмадоре ҳастанд, ки ин мукофоти олиро соҳиб гардиданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои гуногун ҳамчунин бо ордени алмосдори Истораи сарпараст, ҷоизаи олии ҷамъиятии бунёди байналмилалии хайрияи сарпарастони аср, ордени қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд, ҷоизаи бунёди байналмилалии нависандагон ва рӯзноманигорони ҷумҳурии Туркия, истораи ёқутии сулҳовар, медали тиллои Маҷлиси халқии яъне парлумони ҷумҳурии Мисли Араб, нишони фахрии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ордени шӯрои олимпии Осиё, медали тиллои аршгузорӣ ба Мавлоно Ҷалолиддини Балхии ЮНЕСКО, ордени тиллои эҳёи роҳи Абрешим, медали тиллои ба номи Николай Блохин, мукофоти олии Академияи илмҳои тибби Федератсияи Россия, ордени сестораи дараҷаи 1 бо занҷираи тиллои Ҷумҳурии Латвия, ордени княз Ярослави Ҳаким дараҷаи 1 Украина, нишони Покистон, олитарин мукофоти давлати Ҷумҳурии Исломии Покистон ва даҳҳо мукофотҳои ҷоизаҳо сарфароз гардида шуд. инчунин бо орденҳои қаҳрамони Тоҷикистон соли 1999, ордени Достиқ дараҷаи аввал Ҷумҳурии Қазоқистон соли 2002, ордени қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд соли 2005, ордени се ситораи Латвия, орден барои хизматҳо дараҷаи аввал Украина, ордени Ҳайдар Алиев соли 2012 Озарбойҷон, ордени президенти Туркманистон соли 2012, ордени Ҳилол ва Ситора Кумитаи байналмилалии мубориза бо терроризм, маводи мухаддир ва ҷиноятҳои экологӣ, ордени Шӯрои олимпии Осиё, ордени Александр Невский Русия соли 2017 барои саҳми бузург ва талошҳои созандаи иқдомҳои пайваста дар роҳи рушди бесобиқаи муносибатҳои гуногунҷабҳаи байнидавлатӣ ва дӯстии халқҳои Тоҷикистону Россия, ордени фаросати Ҷумҳурии Қазоқистон соли 2018 барои саҳми муносиб дар рушди густариши муносибатҳои дӯстию ҳамкорӣ, ордени Эл-Юрт ҳурматӣ соли 2018 Ӯзбекистон барои саҳми сазовори шахсӣ дар таҳкими робитаҳои бисёр асраи дӯстӣ,
таҳкими муносибатҳои неки ҳамсоягӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ, тавсеяи робитаҳои гуногунҷабҳаи фарҳангӣ ва гуманитарӣ байни халқҳои бародари ӯзбеку тоҷик барои хидматҳои бузург дар рушди ҳамкории самарабахши ҷумҳурии Тоҷикистону Ӯзбекистон ва манфиати наслҳои имрӯзу оянда ташаббусҳои самаранок барои таъмини сулҳ, амният ва субот дар минтақа сарфароз гардонда шуданд. инчунин бо медалҳо ва ҷоизаҳои медали тиллоии ҷашнӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино ЮНЕСКО соли 2002, нишони фахрии Иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 2007, медали тиллоии парлумони ҷумҳурии Мисри Араб соли 2007, мукофоти байналмилалии Пётри Кабир, медали тиллои Федератсияи байналмилалии сулҳ ва ризоят, мукофоти сулҳи Созмони Милали Муттаҳид, пешвои асри 21 Созмони ҷамъиятии Шӯрои Аврупоӣ соли 2011, унвонҳои фахрии доктори ифтихории Донишгоҳи Миллии Киев ба номи Тарас Шевченко соли 2008, профессори ифтихории Донишгоҳи Кӯҳии Урал соли 2009, профессори ифтихории Донишгоҳи давлатии Москва, профессори ифтихории Институти Шаршиносии Академияи илмҳои Россия соли 2009, профессори ифтихории Донишгоҳи Цзиньцзяни Хитой соли 2010, профессори ифтихории Донишкадии давлатии иқтисод ва идораи Туркманистон, профессори ифтихории Донишгоҳи давлатии фаннии нафти Уфа, доктори ифтихории Донишгоҳи Қоҳира, камарбанди сӯи теквандо ва даҳҳо ҷоизаҳои илмии ҷаҳониро муҳтарам пешвои муаззами миллат сазовор гаштанд. моҳи октябри соли равон президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо ордени барои хизмат дар назди ватан дараҷаи 3 мукофотониданд. дар вотории сарони давлатҳои Осиёи марказӣ бо қарори муштараки сарони давлатҳои Осиёи марказӣ барои хизматҳои шоиста дар рушди муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкории давлатҳои Осиёи марказӣ, таҳкими сулҳу амният дар минтақа, пешбурди манфиатҳо ва ташаббусҳои муштараки кишварҳои минтақа дар арсаи байналмилалӣ, нахустин мукофоти олӣ, нишони фахрии рамзи сарони давлатҳои Осиёи марказӣ дар вазъияти тантанавӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тақдим карда шудааст. ҳамдиёрони азиз, воқеан бо чунин пешвои муаззаму ғамхор ифтихор карда барои ободии ин ватан бояд фидокорона заҳмат кашид. дар фарҷом бо боварӣ изҳор медорам ки шумо ва ҳамаи ҳамдиёрони шарафмандамон чун тамоми халқи заҳматқарину сарбаланди Тоҷикистон таҳти роҳбарӣ ва сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо азму иродаи қавӣ ва эътиқоду боварии комил ба фардои дурахшон амал карда барои ҳифзи дастовардҳои даврони соҳиб истиқлоли ватани маҳбубамон беш аз пеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар ин лаҳзаҳои фараҳбахш ва таҷлили санаҳои муҳими таърихии миллат, 30-мин солгарди иҷлосияи таърихии 16-ами Шӯрои Олии Тоҷикистон ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бароятон тандурустии комил, умри бобаракат ва дар амалӣ гардидани ормонҳои бунёдкоронаамон комёбиҳо орзу мандам. бигзор ғояҳои иҷлосияи таърихии 16-ами Шӯрои Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақоми роҳбарии пешвои муаззами миллати тоҷикон, ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷовидону поянда бошад. 30-солагии иҷлосияи 16-ами Шӯрои Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муборак ҳамдиёрон. бахши расмии чорабинии тантанавиро бахшида ба 30-мин солгарди баргузории иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ ва рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳусни анҷом мебахшем.
حاضرین ارجمند در این لحظه های تاریخی برنامه فرهنگی هنرمندان بخش فرهنگ شهر پنجکند را بخشیده به 30مین سالگرد برگزاری اجلاس 16 شورای عالی و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان منظور شما می‌گردانیم. اجلاسیه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در تاریخ خلق تاجیک حقیقتاً هم برای خلق تاجیک و تمام تاجیکستانیان تقدیرساز بوده اهمیت تاریخی و عمومی جهانی دارد. به شرافت سعی و تلاش پیگیرانه و سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، وضع تاجیکستان تدریجاً به اعتدال آمد و صلح در انتظار برقرار گردید و ما امروز در فضای صلح و ثبات کشور محبوبمان تاجیکستان صاحب استقلال روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و 30مین سالگرد اجلاسیه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان را با تنتنه جشن میگیریم. خوشا ای ملت تاجیک که سامانی دیگر آمد، صفای پیشوای نو زی عصری نو به سر آمد. زمین خورم سما صاف و مبراه است از پاکی که نوری آریا از فر خورشید سحر آمد. به سوگندش وفا بنمود همچون نیک فرزند، کف خاک وطن را بهتر از دور و گوهر آمد. بلند افراخته پرچم درفش کاویان دریا، نشان و نام دولت را فراز از بحر و بر آمد. پیشوای ملت ما، افتخار ملتی، پاسدار روح اجدادی و یار ملتی. مهری تو در سینه خرد و کلان دارد مقام، پاک باز و خوش سرشتی غمگسار ملتی. سرور فرزانه دوران ما، عینک فرزند عالی شان ما، خلق تاجیک را با هم آورده ای، تاجیکستان را چو گل پرورده ای. با تو می نازد وطن زیرا که تو مثل فردوسی بهشتش کرده ای. در صفی پیش وطن خواهان این کشور تویی، عبرت هر یک وطن خواه و وطن پرور تویی. در ره امروز و فردا خلق را باور تویی، رهنما و پیشوا و رهبر و سرور تویی. خیستی چون مرد میدان، رهنمای خلق تاجیک، رهنمای ملت خود، رهنمای خلق تاجیک. مردی
مرد فردی در زمین و در زمانه در دل مردم نهادی از صداقت آشیانه. نسل جوان را پیشوا با این پیامش شاد کرد، در مرزی قلبشان گلباغ ها بنیاد کرد. ما با پیامی پیشوا یک جا همه تن داده ایم، از حق نمی تابیم رو، ما ملتی آزاده ایم. کوه وطنم بوی گل تر دارد، هر سنگ وطن ندای مادر دارد. شکرانه کنیم که تاجیکستان عزیز مانند جناب عالی سرور دارد. البته باوری کرده ایسان کرده تا مطمئن گردوندن و تا انتخاباتی نو همه ما شیشتگی در این تالار باید یارو برادر باشیم، هم فکر باشیم و تمام چاره ها رو ببینیم که در جمهوری پیش روی خود گرفته شود. وظیفه اساسی هر یک شیشتگی در این تالار از آن عبارت است که پیش روی خود را بگیریم و از ساعتهای مقصد و مرامی در این وظیفه عالی که شما باوری کردیم از این سر نشد. باور کنید ما حاضر بعضا آدما میگه از ما وابستگی ندارد، نه، از هر یک شخصی ما ذره هم باشد وابستگی توان دارد. دریای ملت پیشوا ای سری بالای ملت پیشوا ای دلی دریای ملت پیشوا ای سری بالای ملت پیشوا مطلعی خورشید امیدی سحر مطلعی خورشید امیدی سحر اختری شبهای ملت پیشوا اختری شبهای ملت پیشوا وطن عاشقی شیدای ملت پیشوا والی هر یک وجب خاکی وطن عاشقی شیدای ملت پیشوا تاجیکستان با تو دولت یار شد دولت و دنیای ملت پیشوا تاجیکستان با تو دولت یار شد تو دنیای ملت پیشوا تاجیکستان با تو دولت یار شد دولت و دنیای ملت پیشوا
توجیکستان با تو دولت یار شد دولت و دنیای ملت پیشوا
بحری نجات ملتم در خطر چون بود تقدیری وطن قوهی اهریمنی پرزور بود هر یک ناخلاف چون اهریمن آمدید بحری نجات ملتم در خطر چون بود تقدیری وطن قوهی اهریمنی پرزور بود هر یک ناخلاف چون اهریمن پیشوای ملتی تاجیک شما راهنمای ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما راهنمای ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما راهنمای ملتی تاجیک شما پیشوای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما راهنمای ملتی تاجیک شما قهرمان ملتی تاجیک شما پروردگار ما آمد نور حق بر دیار ما آمد جنگ بنیاد ساز ما بگذشت صلح بنیاد کار ما زندگی سخت‌تر زی
مردگی بود عاطفی زنده داری ما عاطفی زنده داری ما پیری کنعانا چشمی تو روشن یوسفی دل فگاری ما ای مردهان رضا زما بودن فاتحه بر مزار ما فاتحه بر مزار ما اثری ما خزان فیشان بگذشت گل فیشانی بهاری ما گل فیشانی بهاری ما انتظار ما آمد صلحی در انتظار ما آمد رحمی پروردگار ما آمد نوری حق بر دیار ما وقتی
тоҷикистон мулки ҳусну боди ман гулшани мероси аҷдоди ман чун биҳишти дилрабою дилфиреб аз ту бошад рӯ қалби шоди ман зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман соҳиби иқболам зистиқлоли ту соҳиби молам зистиқлоли ту гаштаи имрӯз машҳури ҷаҳон ваҳчи меболам зистиқлоли ту зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман ахтари иқболи ту тобанда бод файзи истиқлоли ту поянда бод то ҷаҳон аз ин замину одамӣ давлати зебопарастам зинда бод зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман зинда боше кишвари озоди ман тоҷикистон хонаи ободи ман тоҷикистон хонаи ободи ман эй мурдаи озодӣ иҷлосияи тақдирсоз эй тантанаи шодӣ иҷлосияи тақдирсоз дар ҷанги бародаркуш мо нест ҳаме гаштем дар ҷанги бародаркуш мо нест ҳаме гаштем моро ту зинавзодӣ иҷлосияи тақдирсоз моро ту зинавзодӣ иҷлосияи тақдирсоз аз ҳар тарафе душман мебаст раҳи моро аз ҳар тарафе душман мебаст раҳи моро садбанд ту бикшодӣ иҷлосияи тақдирсоз садбанд ту бикшодӣ иҷлосияи тақдирсоз пешвои миллати мо аз баҳри наҷот омад пешвои миллати мо аз баҳри наҷот омад ӯро ту ба мо додӣ иҷлосияи тақдирсоз ӯро ту ба мо додӣ
اجلاسیه تقدیر ساز از روزی بدو سختی بر عالمی خوشبختی برگشت با ما هادی اجلاسیه تقدیر ساز اجلاسیه تقدیر ساز صلح شعاریه از جمله کاریه باشد پی آبادی اجلاسیه تقدیر ساز اجلاسیه تقدیر ساز خورسند زی تو محزون وصفت میکند افزون خورسند زی تو محزون وصفت میکند افزون در عرصه ایجابی اجلاسیه تقدیر ساز در عرصه ایجابی اجلاسیه تقدیر ساز ای مژده آزادی اجلاسیه تقدیر ساز ای تنتنه شادی اجلاسیه تقدیر ساز اجلاسیه تقدیر ساز اجلاسیه تقدیر ساز شکرانه که پیشوای ملت دارم بر پای مبارکش سرم بگذارم او مرد شریف است و زی او آبادیست خاکی قدمش بدیده می بردارم او مرد شریف است و زی او آبادیست خاکی قدمش بدیده می بردارم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم از عقب گذر کنم رهم آباد است هر ساعتم از ملکی صفا ارشاد است هر نقشه شم که دشمنانم دارن از لشکری همتم همه برباد است هر نقشه شم که دشمنانم دارن از لشکری همتم همه برباد است با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم ای یار به طاق قصری ارباب نگر سبع است به هر ستونی او فتح و ظفر بشناختند تاجیکستانی مرا از قصری وفای و عهدی نو نسل بشر بشناختند تاجیکستانی مرا از قصری وفای و عهدی نو نسل بشر با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم خوشبخت منم که نابی راغون دارم در ملکی ترم نظر بگردون دارم سرسبزی ملکی ما خوش آید به همه صد رودی روان چرودی جیهون دارم سرسبزی ملکی ما خوش آید به همه صد رودی روان چرودی جیهون دارم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم
با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم هر سبزه نورسته گلستان نشود هر لاله خندیده به بوستان نشود بر خاکی کسان نمیبرم دستی طمع دنیاز کلان و تاجیکستان نشود بر خاکی کسان نمیبرم دستی طمع دنیاز کلان و تاجیکستان نشود با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم با مهر و محبتی وطن آبادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم در دامنی چون بهشتی آن دل شادم وطن زاد بومم وطن مادرم وطن جوهری جانم و پیکرم وطن زاد بومم وطن مادرم وطن جوهری جانم و پیکرم مرا قبله حاجت اینجا بود کجا جای دیگر تمنا بود مرا قبله حاجت اینجا بود کجا جای دیگر تمنا بود بهشت است ملکی خدا دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من بهشت است ملکی خدا دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من بهشت است ملکی خدا دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من همین نقطه برگویم اکتفا
باغ بهشت بهشت است ملکی خدا دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من بهشت است ملکی خدا دادی من نکو تاجیکستانی آزادی من نکو تاجیکستانی آزادی من نکو تاجیکستانی آزادی من تاجداری سنتی ما رستگاری زینتی ما بخت و تخت و سولتی ما باشدن در وحدتی ما تاجداری سنتی ما رستگاری زینتی ما بخت و تخت و سولتی ما باشدن در وحدتی ما تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان دوشنبه از زرفشان تا بدخشان وحش و ختلان و حصارن بحری ماگوز سرد دامان از بخارا تا دوشنبه از زرفشان تا بدخشان وحش و ختلان و حصارن بحری ماگوز سرد دامان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان خسارت پشتی بارم چشم اسارت هم زبانم این بهشتی جاویدان را جز کنارت من ندارم خسارت پشتی بارم چشم اسارت هم زبانم این بهشتی جاویدان را جز کنارت من ندارم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان کشوری من باغ و بوستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تو یک تایی با من تاجیکستان تو زباشون چمن تاجیکستان تو یک تایی با من تاجیکستان الها همراهم عمر بیماری تو جانم در بدن
ببینم دل بماند از زدن تاجیکستان کسی که قدری آبشد نداند بمیرد به کفن ای تاجیکستان کسی که قدری آبشد نداند بمیرد به کفن ای تاجیکستان بمیرد به کفن ای تاجیکستان قدمگاهی بزرگان وطنا زر بزرگی تو در آن وطنا قدمگاهی بزرگان وطنا زر بزرگی تو در آن وطنا اسم مانندی مثالت ملکه تو چون جنت و رضوان وطنا تو چون جنت و رضوان وطنا نیست مانندی مثالت ملکه تو چون جنت و رضوان وطنا تو چون جنت و رضوان وطنا رودکی را به جهان داده ای تو از تو بود دولت سامان وطنا رودکی را به جهان داده ای تو از تو بود دولت سامان وطنا درمان از بری تو خسته شوم در تنی خسته ای من جان وطنا در تنی خسته ای من جان وطنا درمم از بری تو خسته شوم در تنی خسته ای من جان وطنا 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 مولیان را روحی من زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده باد مولیان را آروهی من زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده باد قدری تاجیک باز از لب شد فزون قدری تاجیک باز از لب شد فزون اعتبار و شان و شوکت زنده باد اعتبار و شان و شوکت زنده باد زنده باد زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده باد زنده باد زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده باد تاجیکان را تاج و دولت زنده ای سرورو سربانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما ای سرورو سربانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما اسماعیلی دورانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما اسماعیلی دورانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما چون جان فدای و جان نثار تو زنده کردی از دیگر چون جان فدای و جان نثار تو زنده کردی از دیگر اسماعیلی سامانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما اسماعیلی سامانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما شد تاجیکستان شورور با نامی تو در بحر و بر ای تاجیکانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما شد تاجیکستان شورور با نامی تو در بحر و بر ای تاجیکانی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما پیشوایی ما
پیشوای ما پیشوای ما پیشوای ما شد زنده از نام ما پیشوای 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 ما دین و دانش و ایمانیم ما ملت سربلندی این دورانیم هم وارث آل سرفراز سامان هم نسب امام علی رحمانیم باری دیگر تنتنه های 30مین سالگرد برگزاری اجلاسیه 16 شورای عالی و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مبارک هموطنان عزیز